12 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ ба нерӯгоҳи барқи оби Роғун ташриф оварданд. Нахуст пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Қоҳир Расулзода аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нақби сохтмонии қабати чорум шинос шуданд. ҷараёни корҳо дар нақби сохтмонии қабати чорум соли 2018 оғоз гашта, дарозии иншоот бо назардошти баромадгоҳ 1750 метр ва қутраш 15 метрро дар бар мегирад. шукрона аз он мекунам ки 22 сола дар ҳамин тавшегарӣ фаъолият мекунам, дар хусусан аз геси Сангтуда 1, Сангтуда 2 ва ин дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун иштирок намуда саҳми худро мегузаронам. Шукронаи сулҳу ваҳдат, шукронаи ҷаноби олӣ, шукрона аз он мекунем ки дар вақтани худамон соҳиб ҷои кор, маоши хуб ҳамин ҳастем. кӯшиш мекунем ки гуфтаҳои ҷаноби олиро сари вақт иҷро намуда ҳамеша дар ватани худ хизмат ва фаъолият кунем. иқтидори нақби сохтмонии қабати чорум дар як сония 3500 метри мукааб об мебошад. дарозии нақбҳои дастрасӣ ва аэратсионӣ яъне ҳаводиҳӣ бошад 2319 метрро ташкил медиҳад. корҳои лоиҳакашии иншоот аз ҷониби ширкати эфри Швейтсария ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Тоҷикон анҷом дода шуда, сохтмону васлгарӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидромонтаж ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж идома дорад. аз ҷониби ширкат барои сохтмони нақби опартои қабати чорум корҳо шабонрӯзӣ ба роҳ монда шудааст. айни замон корҳои ҳафорӣ бо мустаҳкамкунии муваққатӣ зиёда аз 92% ва корҳои бетонхобонӣ ба миқдори 29% ба анҷом расонида шудааст. бо назардошти ин ширкат дар нақбҳои сементатсионии қабати якум ва қабати дуюм, қабати сеюм корҳои сохтмонӣ рафта истоданд. корҳои сохтмонӣ нақби сементатсионии қабати якум зиёда аз 82%, корҳои ҳафорӣ бо назардошти мустаҳкамкунии муваққатӣ ба анҷом расонида шудааст ва корҳо идома доранд. корҳои сохтмонӣ дар нақби сементатсионии қабати дуюм ва роҳи дастрасӣ он ба пуррагӣ ба анҷом расонида шудааст. корҳои сохтмонӣ дар нақби сементатсионии қабати сеюм бошад, ба пуррагӣ корҳои ҳафорӣ бо мустаҳкамкунии муваққатӣ ба пуррагӣ ба анҷом расонида шудааст. бо назардошти ин ширкат бо дар дигар самтҳое ки бошад дар нақби дастрасии нақлиётии Т23 ва Т39 рафта истодааст. дар нақби нақлиётии Т23 корҳои ҳафорӣ ва ҳам корҳои бетонхобонӣ дар ду баст рафта истодааст. аз ҷониби ширкат барои сохтмони иншоотҳои лоти 3 зиёда аз 233 мошину механизм сафарбар карда шудааст. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ дар ин қитъа тибқи лоиҳа 417881 метри мукааб ва бетонхобонӣ 136286 метри мукааб буда, то имрӯз корҳои нақбканӣ 374102 метри мукааб ва бетонхобонӣ 39200 метри мукааб иҷро гардидааст ки корҳои нақбканӣ 89% ва бетонхобонӣ 29%ро ташкил медиҳад. айни замон бо ҷалби мутахассисони ватанӣ арматурбандии бетони конструктивии девор, сақфи нақб, корҳои сементатсионии пуркунанда, мустаҳкамкунанда ва дигар корҳои сохтмонӣ ба таври шабонарӯзӣ ҷараён дорад. қитъае ки мо ҳозир дар он истодаем қитъаи дарвозаҳои садамавии нақби сохтмонии рақами 4 мебошад. яъне ки дарвозаи қатори якуме ки барои бастани обро хизмат мерасонад, дар ҳамин камера ҷой дорем. дар умум бояд ки аз мувофиқи лоиҳа 1110 тонна физилоти оҳанӣ, рӯкашҳои оҳание ки чихеле ки шумо дида истодаед, рӯкашҳои оҳанӣ нақб мебошад, бояд васл шаванд. ғайр аз ин дар ҳамин ҷо 741 тонна таҷҳизотҳои гидромеханикӣ аз қабили дарвоза, гидроцилиндрҳое ки барои хизматрасонии дарвозаҳо, кранҳои борбардори тавонаиашон калон васл бояд шаванд ва ба миқдори 1550 куб корҳои бетонхобонӣ бояд иҷро шаванд. аз ин ҳисоб 750 тонна рӯкашҳои оҳанӣ иҷро шудааст.
аз 741 тонна таҷҳизотҳои гидромеханикӣ 50 тонна тайёр шуда, ҳамагӣ 8 тоннааш васл шудааст. аз корҳои бетонхобонӣ аз 31 000 метри мураббаъ 18 770 метри мураббааш иҷро шудааст. дар камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосии нақби сохтмонии қабати чорум низ тибқи нақша корҳои сохтмонӣ бо ҷалби мутахассисон дар ду баст ба роҳ монда шуда, рӯз то рӯз бунёдгузорони ин қитъаи сохтмонӣ ба марҳилаи ниҳоии кор дар нақби сохтмонии қабати чорум наздик мешаванд. айни ҳол мо дар утоқи дарвозаҳои нақби сохтмонии опартои рақами чорум қарор дорем. нақби сохтмонии утоқи дарвозаҳо бо паҳноии 20 метр 48 сантиметр, баландии 22 метр 44 сантиметр ва дарозии 69 метр 90 сантиметр мебошад. дар утоқи дарвозаҳо аз тарози 1119.04 то тарози 1096.60 корҳои ҳафорӣ, нақбканӣ, хокбардорӣ, васлу насби муваққатӣ дар 5 марҳила ба анҷом расидааст. то ин дам 1850 анкера васлу насб ва тазриқ шудааст. аз инҳо 988 дона бо дарозии 7 метр 80 сантиметр, диаметри 32 ва 590 дона бо дарозии 11.70, диаметри 32 васлу насб шудааст. дар ин самт ба тарафи партали хуруҷӣ дар пикети 13.80 дар марҳила якум корҳои нақбканӣ рафта иҷодааст. аз самти муқобил ҳам то шохаи А барои кушода шидан дар марҳила якум 22 метр ва шохаи Б боша дар марҳила якум 78 метри дига боқӣ мондааст. нақби сохтмонии қабати чорум дар сурати зарурат барои гузаронидани ҳаҷми оби зиёдатии обанбор дар назар дошта шудааст. мо ҷавонон миннатдории самимии худро ба бунёдгузори нерӯгоҳи барқи обии Роғун, пешвои миллат мерасонем ва баҳри ба истиқлолияти энергетикӣ расидани кишвари азизамон саҳми арзандаи худро мегузорем. зимни шиносоӣ аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар нақби сохтмонии қабати чорум ба саравари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои то имрӯз ба анҷом расонида шуда ва нақшаҳои оянда муаррифӣ карда шуд. иттилоъ дода шуд ки муҳайё будани имконияти созгор барои кормандон ва дастгирию таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ дар ин қитъа замина гузоштааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ба масъулон ва сохтмончиёни нерӯгоҳи барқи оби Роғун дастур доданд ки иншоотро дар муҳлати пешбинишуда ва мутобиқ ба талабот мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки нерӯгоҳи барқи оби Роғун иншооти стратегӣ ба ҳисоб рафта аз ҷумлаи нақшаҳои асосии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таҳкими истиқлолияти энергетикӣ буда, саривақт ва тибқи нақша ба истифода супоридани ҳар қитъаи сохтмонӣ ба рушди иқтисоди миллӣ замина мегузорад ва мардуми тоҷик ба азму ирода нерӯи созандаи кормандони муҳандисию техникии нерӯгоҳи барқи оби Роғун эътимоди қавӣ доранд.